اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني كله. اللهم لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عيني وأصلح لي شأني. бонувони азиз, занҳои хонашин, барои шумо як кор пешниҳод мекунам. Ин кор дар Фаберлика, ин ширкати якумин аст ки ман медонам ки маош метиҳа. Ҳар ширкати хел маош наметиҳа. Ҳар каталоги шумо бор барои худтон мегирем, барои фурӯш не. шумо на танҳо борфурӯшӣ карда мегарден, дар хона нишаста барои худтон ҳамаи модами парфюмерия лозимия мехарин. ҳар каталог шумо ба зинаҳои баланд меравен, маоштон ҳамин хел баланд шудан мегира. ҳамин қай кори Фаберлик. Фақат шумо метонен бо ҳамин наставники беҳтарин, як шиноси наздики ма номерош дар рӯи экрана нависен, ҳамаша оддӣ када барои шумо мефаҳмона, ҳамроҳшон кор мекунем. беҳтарин группа доранд ва маоши худтона мегирен. бисёриҳо тонистан, шумоам метонен. ин маоша бо меҳнати ҳалоли худтон бигирем, бо дигарай равиши ҳар як кора оста кор кардӣ ба мефаҳмӣ, ягон қинӣ надора. бисёриҳо мегӯянд ки Фаберлик қинай наметонанд, просто айудаш набуромадиянд. як цел мондан дар кор. ҳар кас и цела монда наметона, ҳар кас ҳаракат намекунад. кунен духтаро пушаймон намешавен. беҳтарин ширкатай. саломат бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали ма. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. рӯзи хуш дошта бошед дӯстони ма. имрӯз ма барои шумо тарзи тайёр намудани трайфла нишон метиҳам. аввал аз заварной сар мекунем. заварной крем бисёр ма нишон додагим, як 10 намуд видеое ки кардагим заварной қати крем ма ҳамашда нишон додагим. боз нишон метиҳам барои подписчикои навам. дӯстони азиз, ба мо дар корай 600 мг шир. амҷа 600 мг шир, аввал 300 мг-ша андохтам, як дона тухм, 2 қошиқ кукурузни крахмал, 4 қошиқ орд. барои чӣ орд? бисёр ки бояд крем ғавсак биёя, ҳамин оталай мекардаги мо заварной ғавстар биёя. ва 1 стакан пур шакар. бо ман описанида менависам граммош қати. 1 стакан пур шакар. хоҳ калон боша стакантон, хоҳ камта майдатар боша, якта ҳамин пур ба пур дозен, ширин меша. ҳамин 600 грамм да. ва ҳатман дар дег кунен. каструли ғавстар боша мешава. тунукда накунен ки мечаспа. хоҳед нахоҳен ки вай мечаспа, паст монен ба кофта меистен бисёр. амуро дегда кунен баландтар бумонен, тез тез мековен, фақат кофта меистен то пухтанша. пухт сраза мегирен ай болои газ. дӯстони азиз, мода барои бисквити ҳамин трайфл дар корай 2 қошиқ пур ба пур какао, какаои нағз боша дӯстони азиз, 1 стакан пур шакар ва ним пиёла бинен пуртарак рӯғанай, шир 150 граммай, 1 пиёла пур, хеле пури бад набоша, ширам муқа мешава 150 граммаш, 1 пиёла камтар. баъд 12 қошиқ орд дӯстони азиз, ба қошиқ чен кардам барои шумо. 1 пачка разрыхлитель, 3 дона тухм, ҳай шакарша дидестен ки 1 стакан. шурӯъ мекунем ба бисквит. 3 дона тухма меандозем, бо ҳамроҳи шакар, камтарак намак андозем. ҳамин 4 дона намак меандозем, баъд шакар бо ҳамроҳи шакар лат мезанем. агар намакам наандозен ҳеҷ гапе надора, фаромӯш кунен, ҳеҷ гап надора. андозен ҳамихел шакарша ба миксер лат мезанен 1-5 дақиқа. ҳамихел сафед меша, бинен дига меша, рангаш умуман дига мешава. ширша меандозем, равғанша меандозем. равған 60 мг-ай, ним пиёла камта зиёдтарай. 1 пачка разрыхлитель, 12 қошиқи нормални қади орд гирифтагиай, 2 қошиқ пур ба пур какаоай. какаоай кен боша дар Тоҷикистон бошен, 1 пачка басай. бе 2 қошиқ ва михе 1 пачкаш андозем басай, вай сиёҳи хушрӯ мекунад.
какавои нағзковен какаво ҳам ҳар хел мешаванд. Какавои рахат ёфтем гирен нағзай. баъд амихел элакча карда мегзаронем ба ҳамин миксер. ин муҳим нестай ки бисквит бори объёмиш бисёр баланди бад шава. ҳамихел дарунаш ково ки хушрубие мода муҳим ҳамоай. И тестай трайфлай як қошуқча камтар ами 2 капля бори уксус меандозем. ним қошуқча гӯё уксус. як бор дига миксер мекунем, баъд меандозем дар лист. такжда ягон чи монен. агар надошта бошен ҳеҷ гап надорад, дар лист ҳамихел резен. ин муҳим ҳамихел пухтаншай. мо ира дига хел майда мекунем, ҳеҷ гап надорад, такжда ҳеҷ чизам намонен. набинен дар ҳарорати 180 градус дар мобайни духовка пухта. ҳами як баночка сукушони молоко ҳамаша намеандозем ва 150 грамм маргарин дар корай ба мо. маргарини ма шедрай лета истифода бурдистам. шумо маргарина нигоҳ кунед, ҳар хелаш намешава. шедрай лета камтар фоизиш баландтарай. 72% гирен, 60% ам ҳастай, 72% гирен. агар ки бо сливични масла дошта бошед, маскаҳои нағз дошта бошед, андозем бо беҳад болаззаттар мебиёяд. шедрай лета нағзе агар надошта бошед, шедрай лета андозем. ва сукушони молокора қариб ҳамаша медозем. камтарак дар ҳамин қитичаш мемонад. баъд заварное ки тайёр кардем, рӯи заварноимона пушонда бо ягон чи мемонем. ман ба кришкашам хел пушондам декчада. истод, хунук шуд. баъд дар ами заварной крем якҷоя ки мекунем, ҳамин худаш заварной крем мешавад. дар ҳамин маска ва сӯгӯшонка ҳамроҳ мекунем. барое ки агар рӯша напушонед қоқ мешавад, ё ба ягон салафан пишивои пакет рӯша пушонед. ягон чизи майдатар дам гирем, баъд мешавад. вариантош бисёрай. худтон бо бинен кадом вариант шумода маъқулай. бинен чӣ хел ҳамихел мулоим, ҳамихел дарунаш пузирки дора, нежни бисквит мебиёяд. инҷода ман гирифтам ним пиёла шир, 2 қошуқ какао, ним пиёла ширда 2 қошуқ какао, баъд ним пиёла шакар аралаш кардам, дар тори плита кофтам. ҳамихел мепаза, шир гарм ки шуда, какао ҳам аралаш мешавад. баъд ним пиёла зиёдтар шир нагирем, ним пиёла ровнида. косачаи ма майдаҳак буд, шир бисёр тофтеста, лекин ним пиёлаҳак. 2 қошуқ какао, баъд ами 100 грамм маска ҳамроҳ мекунем. баъди пухтанаш вақте ки мепаза какаои ами глазур, шир ки гарм шуд, ғавз шудан мегирад. шакар ним пиёла андозем, беҳад ширинаки хушрӯ мешавад глазур. баъд 100 грамм маска андозем, маргарин чӣ хел меандозем, сливични боша бо хубай. ман ҳамин шедрай лета истифода мебарам. мулоимаки хушрӯ мешавад, мягкӣ мешавад ҳамин глазур. баъд дӯстони азиз, трайфлора мо тайёр кардистем, дидестен. як қошуқ якум бисквит андохтам, баъд ай болош крем кардам, баъд чормағз бо ҳамин хел ба навбат мемонем, бо бисквит, бо крем, баъд глазури тайёр кардаги мо. агар шумо нахоҳед глазур тайёр кардан, метавонед ки шоколада истифода баред. шоколадои ҳамин плиточниёи Alpen Gold, хай бисёр Nestle ҳам хали чизо мешавад. ман як вариантоша гуфтестам ки ҳамамон дорем, ҳамаи занҳо какао дорем, шир дорем. ҳамин хел вариантҳои осон мегӯм ки ҳамамон дошта бошем, ҳамира истифода карда тонем, рафта фикри хариданша накунем. ҳамин чизе ки ҳаст, ай ҳамун чиз ҳамира тайёр бикунем. ин як варианти осон барои шумо бонувони азиз. баъд ҳамин креми ки заварной қатъ кардестам, ин барои варианте ки шумо сливки кофта намегардед. ҳай ки шароитон расид, шумо сливки қатъ тайёр кунед. вақте ҳастае ки занҳое ки ҳамаи крем надоранд, наметавонанд, менависанд ки кремҳои осон қатъ шумо мода ёд диҳед ки мо шароити
харидан надорем, мо мехоҳем ки чизои арзонтар қатимо тайёр кунем. ман барои ҳамон ҳаракат мекунам ки чизое ки ҳамамон дар холодильник мондаста бо ҳамон тайёр кунем. ороишаш дӯстони азиз бо таби дилай. ман хостам ба ҳамин клубникҳои свежӣ кунам. шумо метавонед ба киви кунед, ба банан кунед, просто ҳамихе болошда чормағз чошен, фарқ надорад. акун ман хостам ба клубника дигартар мешавад. ба клубника кардам. чизе ки дошта бошен, ҳамин шароитона нигоҳ кунед. ҳамин хоҳиши подписчикҳо буд ки ягон чизи осонак ширинӣ боша ки кремаш осон боша. ман ҳамонро хостам барои шумо заварной, беҳад креми натурални ҳамин заварной тозаи бамазза мешавад. ҳамин сливкиҳо бисёрш таркибошон ҳарчи дорад. ай бой хеле худо домашний тайёр мекунем, ҳам маззашам бамазза ҳакай. ина дӯстони азиз, тайёр кунем барои оилаи худтон. сар ҷамъ мешинен, ширинӣ бо дар фаҳми хунукӣ зимистон беҳад нағзай. ин дарав питаться мекунад, дарав мехоҳем ки ҳамин тайёр кардем метавонем бихӯрен ша. ва метавонед шумо дар қабатош сироп кунед дӯстони азиз. ман сироп тайёр кардагӣ будам, рости гап фаромӯш кардам, дига саросима кор бисёр буд. шумо метавонед сироп тайёр кунед дар қабатош бо тестар мулоима ки сочнӣ мешавад. ҳамин хелам бе сиропам аҷоибот хушрӯшидагие. агар ки ин ҳамин хел қитичаҳои вай надошта бошен, имина барои трайфл, метавонед ҳамин хел дар тарелкаҳои чиқрак, камтар чиқртарак боша ки чанд слой кунед, бубара ҳамин хел намудои шишагӣ боша. хеле рюмкаҳои ҳамамон дорем, ба фикрам дар хонаомон рюмка боша, стакан боша, мешава. не обязательно ки бояд ам хали имина қитичаша дошта бошем, хай барои ягон маърака боша мешава. дӯстони азиз, имрӯз ман ваъда карда будам ки ҳам хали салата барои шумо нишон медиҳам. салати салёни бурӣ мешава ба ҳами белокочанни капуста мегӯянд, ба ҳами капусти махсусай сафсафедай. я намуд дига капуст астай квашини вай сабзтаракай, бар нами пустои қабатош сабзтарай. анама белокочанни капуст қати кардистам. ҳами бозори мода бисёр мефурӯшанай ҳами. баъд и камтар меяхкитаракай. беҳад салёнида бо лаззат мешава. баъд бо и мешава ки мо тайёр кунем хеле корейский салат, ваям беҳад бамазза мешава. ба мо лозимай укроп, чеснок, лавровый лист ва як банкада свекла медозам, як банкаи дигада намеандозам. якташа сирх мекунем, якташа не. ба мо мурчи кулула лозимай, бо намқа чиз лозимай, айтагш ҳамаша мемонем. баъд яктам чиза қаламфурта ма гирифтам, се булак кардам, дар дарунаш андохтам, камтар тезак шава, бо лаззат мешава. вақти салёни тезак меандозем капустора боло ба боло, ҳамаша ҳамин хел пресс бори мечиқем. агар ягон каструли калон дошта бошем бо хубай каструлда, моз ними капуста дар 2 банка кардам, 2 банкаи 2 литра, бо каструлои калон боша, ҳамаша мекунем ба як кардан, хела истеъмол мекунем. ба мо ҳар як банкада 2 қошиқ намак меандозам. дар обам мешава шумо андозен, якбора ҷӯшиданда оби ҷӯш меандозем. ҷӯше ки ҳамин меҷӯша мешава, мемонен я 5 дақиқа ҷӯшии баъдаш мерава, баъд меандозем дар банка. банкара стерилизоват намекунем, фақат тоза мешӯем, тамом. баъд 2 қошиқ уксус, 1 қошиқ шакар, 2 қошиқ намак дар ҳар як банка. банкаи 2 литрада 2 қошиқ намак, 2 қошиқ уксус, 1 қошиқ шакар. анамхе оби ки ҷӯшид 5 дақиқа 4 дақиқа истод, як ҷӯши баъд ҳавлаш рафт, сразу меандозем ҷӯшакаи ҳамирам. баъд кришкаша маҳкам мекунем. ишам лаблабу дорай, вайш бе лаблабу сирхак намешава. ва паприкаи ҳамо қоқ ҳастку пачкоҳода, ҳамо паприка 1 қошиқча пур ба пур дар банкаи сафеддораш андохтум. и банкашда ки
лаблабой наандохтум. Вайда бо камтар хали сирхча мешава вайш капустош бо аппетитни меша, ҳам тезаки хушрӯ мешава. Инам ха дӯстони азиз, як баргаки калони укробам дора қатишон. Баъд чеснок 3-4 донагӣ чеснок меандозен, лаврови лист, мурчи кулула. Тамом бинен маълумай худаш. Аллакай сирхш дестай обмон камтар гармак буд, хали як хунук нестай, ширгармам нест об. дӯстони азиз, баъд мемонем салата меиста дар ҳарорати хона дарам пештиреза монен я 3 рӯз беста, баъд халаденӣ монен 5 рӯзда тайёр мешава, истеъмол кунен. дӯстони азиз, ин як рӯзи дигарай, рӯзе ки зод рӯзи арӯсакай хештаборо меомадан табрик кунӣ. Намихе барои ма бо камта навор кардам, барои подписчикои ма навор кардам. Ҳамаи ами пухтупазое ки дар ҳамиҷа ҳастай, ба салат, ба тамоми чиз. Салата бинен рулет кардаге, рулетни салат, ранги мимозабори бо гӯшт. Иншоалло видеои ояндада мепартом. Тортам худаш тайёр кардаге. Ҳамаша барои шумо навор кардай, арӯсакроӣ кардай. худоҷон садсолаш кунам, хе ҳамеша келини ба пои қадамах ба тавфиқ ба имон шава, фарзандои солиму солиҳа насиб куна ба ҳамаи шумо. ҳамихе таманно дорам ки худованд ҳамихе келини ба тавфиқ, ранги келини мо беҳтарин келин насибтон куна. ҳамхали ҳар чизои бамазза пухтак, ҳамаш маҳсули дасти худ шай, кадбонуи беҳтаринай келин. ва намо торти ки пухтагиай даруни шоколадниай торти. Анами салата иншоалло барои шумо мепартом, мебинен ба каналда. Видеои ояндаро интизор бошен. И салат шастай каналда. дӯстони азиз, торти сникерсай, ороишиш аҷоиб бод, ороиши хушрӯай. худованд садсолаш куна, ҳамеша хизматгори хуштомадаш боша. манам хе дӯстони азиз, барои шумо навор карда роӣ кардам. торта бинен беҳад зебо. Просто иҷода дилала нестай, болош дилалай, дарунаш сникерсай. Ма ҳатман равам Тоҷикистон. Иншоалло барои шумо анами торта навор карда мепартом. Тарзи тайёркуниша шумо ҳам ёд гирен, тайёр кунед. инам хе дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша. Дар куҷое набошен, дар паноҳи Аллоҳ бошен. бефарзандора худованд фарзандои солиму солиҳа насибтон гардона. худованд аз неъматош насибтон куна. то наворҳои оянда ҳамаи мо ғариборо соқу саломат ба ватан баргардона. раҳмати калон то охир бо ҳамроҳи мо буден. саломат бошен дӯстони азизи ма. ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. то наворҳои оянда.